ҳозир ин қиссае ки шумо мешунавед ва мебинед дар сомонаҳои интернетии мамлакати мардумии чин баҳси хело калон шуда буд ва шояд ин яке аз ҳолатҳои зиндагӣ аст ки дар он ҳар як кас хислату кору рафтори худро дида мебарояд. Салом алайкум, ин шабакаи дунёи илму ҳунар аст. Рафтем. аҳолии мардумии чин барои аз як ҷо ба ҷои дигар рафтан бисёртар аз нақлиёти ҷамъиятӣ мисли қатора истифода мебаранд ва аз сабабе ки ҷои нишаст дар қатора кам аст, бисёриҳо чиптаи махсус мехаранд ки бо ин чипта мусофир ҳуқуқ надорад ки дар қатора нишинад. Барои нишастан алоҳида чипта аст ки он камтар қимматтар мебошад. Як марди мӯйсафеди хело калонсол ба ин қатора даромада дар яке аз ҷои холӣ нишаст ва ба мусофири дигаре гуфт ки ӯ чиптаи беҷои нишастро харидааст, чунки пул надоштааст ва аз сабабе ки пойҳояш дард мекунад, тамоми роҳ рост истода наметавонад ва умедвор аст ки мусофири бо чиптаи ин ҷои нишаст ӯро омада намехезонад. Қатора дар ҳаракат даромад, аммо мусофири ин ҷой ҳозир нашуд ва мусафед сар бардошта дид ки бисёри одамон рост истодаанд ва дар байни онҳо як духтараки хело хароб бо як азоб истодааст ва маълум буд ки ӯ бемор аст. Мӯйсафед ба ӯ гуфт: духтарам, ман ҳоли шуморо мефаҳмам, рост истодан дар қатора хело душвор аст. Ва бо савол гузошт: истгоҳи шумо наздик аст ё дур? Духтарак бо лаби ханда ҷавоб дод: бобоҷон, ҳама хуб аст, то истгоҳи ман қариб ки 7 соати дигар боқӣ мондааст. Чӣ? Бо овози баланд пурсид мусафед. 7 соат? Рост истодан? оё метавонед? Мусофири дигаре ҳамаи инро дида ба духтарак гуфт: биё дар ҷои ман нишин. Духтарак не ташаккур гуфта боз лаби ханда кард. Баъд аз якчанд дақиқа назоратчии қатора ки чиптаҳоро тафтиш мекард наздики духтарак омад ва чиптаи ӯро гирифта дид ки чиптаи ин духтарак бо ҷои нишаст аст. ин ҷои шумо нест магар? Пурсида ба ҷое ки мусафед нишаста буд нишон дод. чаро ту рост истодаӣ? Боз пурсид. Духтарак бо чеҳраи хандон ҷавоб дод: ҳеҷ гап не, ин шахс хело марди калонсол аст ва ба ӯ душвор мебуд агар чунин роҳи дарозро дар ин қатораи пур аз одам рост истода сафар мекард. бигузоред шинад, гуфт духтарак. майлаш, хело хуб, шумо ақаллан ба ӯ гуфтед ки ӯ ба ҷои шумо нишастааст? Боз пурсид назоратчӣ. не, чаро ман инро бояд мегуфтам? Ман намехостам ки ӯро хавотир кунам, ҷавоб дод духтарак. Назоратчӣ ба духтарак нигоҳ карда оҳиста гуфт: биё бо ман рафтем, ман ба ту ҷои нишаст меёбам, ба кори неки ту ман ҳам некӣ мекунам. Одамони даруни қатора тамоми суханони духтарак ва назоратчиро шунида аз рафтори неки духтарак дар ҳайрат монданд, лекин боз дар ҳайраттар дар он монданд ки вақте духтарак хам шуда аз зери ҷои нишаст кастелҳои маъюбии худро гирифт. ҳеҷ касе аз мусофирон ҳатто намедонистанд ки ин духтарак маъюб аст ва бе кастелҳои худ ӯ ҳаракат карда наметавонад. аз ин рафтори ӯ мусофироне ки нишаста буданд шарм доштанд. ҳатто бо чунин маъюбии худ духтарак нагузошт ки мӯйсафеде ки ҷои ӯро гирифт хавотир кунад. ин қиссаи духтарак боз нишон медиҳад ки рафтори хуби кори инсонӣ аз ҳама чиз болотар аст, новобаста аз оне ки дар кадом ҳолат шумо қарор доред. сад афсӯс аз он ки чунин рафторҳо қариб ки кам ҳастанд, лекин ҳазор бор шукр аз он ки дар ин замони мо шумораи кам ҳам бошад чунин шахсони бовиҷдони пок вуҷуд доранд.